чемпионати кушоди Аврупоиет ба ҷудо миёни наврасон бештар аз 480 варзишгари наврасро аз қораи Аврупо ва Осиё дар шаҳри Истанбули Туркия ба ҳам овард. Аз он ҷумла дар ин мусобиқаи сатҳи баланд аз Тоҷикистон ҷудокори навраси меҳан Сомон Турсунзода ширкат намуд. Сомон ки ҳамагӣ 12 сол дорад, дар чемпионати кушоди Аврупо дар вазни 30 кило ҳунарнамоӣ кард. ӯ дар муқобили рақибони пуртаҷриба ва қавии хеш аз ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Туркия, Озарбойҷон, Россия, Гурҷистон ва Молдова бо иродаи матин мубориза бурда то финал баромад. Дар рақобати ниҳоӣ Сомон аз ҷудокори итолиёвӣ мағлуб гардида соҳиби медали нухра шуд. ин мақом дар чунин мусобиқаи сатҳи баланд натиҷаи заҳмати шабонарӯзӣ, интизом ва садоқат ба варзиш аст. Сомон яке аз ояндаҳои насли нави варзиши тоҷик дониста мешавад. ӯ бо маҳорату иродаи қавӣ дар риштаи ҷудо номи Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ баланд бардошта истодааст.